салом дӯстон, имрӯз мехоҳам ба шумо фарқ байни формулаҳои сум-если ва сум-если-мунро нишон диҳам бо се мисол. Формулаи сум-если танҳо барои як шарт истифода мешавад. Масалан, менависем сум-если интихоб мекунем, нуқта вергул, куҷоро? Кӯлоб, баъд миқдори фурӯш, табро зер мекунем. кӯлоб 9910 сомонӣ фурӯхт. барои санҷиш аз инҷо мо кӯлобро интихоб мекунем ва ҳамаинро интихоб карда дар поён чӣ қадр ки мебинед 9910 сома баромад. мисоли ду. сум-если таб номҳоро интихоб мекунем, нуқта вергул, ном мақсудро интихоб мекунем ва сумаро, нархҳоро, табро зер мекунем. 3690. мисоли се бошад, ин барои формулаи сум-если-мун аст, яъне sum-ifs. сум-если аввал нархҳоро интихоб мекунем, нуқта вергул, баъд аз куҷо? баъд номҳоро, нуқта вергул, шаҳнозаро интихоб мекунем, нуқта вергул, шаҳрҳоро интихоб мекунем, нуқта вергул ва баъд роғунро, табро зер мекунем. 12900. шаҳноза дар роғун 12900 сомонӣ фурӯхт. барои санҷиш шаҳнозаро интихоб мекунем аз инҷо, роғун дар поён 12900, яъне ҳисоби мо дуруст аст. агар дарс ба шумо писанд омада бошад, тугмачаи лайкро зер кунед, обуна шуданро фаромӯш накунед. ягон саволҳо бошад дар комментария нависед. дар амони худо.